ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Бадахшон. Дар студия Наҷиба Раҳимова. дар ноҳияи Шоҳнон вохӯрӣ муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Шодихон Ҷамшед бо кормандони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва намояндагони қишраҳои гуногуни ҷомеа доир гардид, ки дар он масъалаи ваксинакунонии аҳолӣ ва пешгирии бемории COVID-19 ки феълан дар мамлакатҳои олам аз худ дарак дода истодааст, мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Тафсилоти бештари ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. Шодихон Ҷамшед муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки бемории коронавирус ҳанӯз ҳам дар мамлакатҳои олам аз худ дарак дода, айни ҳол зиёда аз 200 000 нафар аҳолӣ дар мамолики дунё мубталои ин сироят мебошанд. Имрӯзҳо мубаддалшавии коронавирус дар ҷаҳон бо штампи 0 мигрон ба қайд гирифта шуда, Тоҷикистон низ аз ин истисно нахоҳад монд. Гуфта шуд, ки аз ҳама усули самараноки пешгирии бемории COVID-19 ки тамоми ҷаҳонро ба таҳлука гузошт, ин сари вақт гузарондани иммунизатсия бо истифода аз ваксинаҳо мебошад. Гарчанде ки дар миқёси кишвар чанд моҳи охир иммунизатсияи аҳолӣ муташаккилона анҷом ёфт, вале ин раванд дар ноҳияҳо ва минтақаҳои кишвар ҳамоно ҳалли худро пурра наёфта истодааст. Қайд гардид, ки дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе фарогирии аҳолӣ бо ваксина 67%-ро ташкил медиҳад ва дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бошад 54% аҳолӣ бо истифода аз ваксинаҳои истеҳсоли Индустон, Чин ва Амрико бархурдор гардиданд, ки ин нишондод дар ҷумҳурӣ мақоми дуввумро ишғол мекунад. муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки ҳукумати кишвар ҷиҳати мубориза бар зидди бемории коронавирус аз тамоми сарчашмаҳо истифода бурда, дар ҳамдастӣ бо мамолики абарқудрат муассисаҳои тиббии қаламрави кишвар пурра бо ваксинаҳо таъмин гардиданд. Дар ҷавоб ба ин дастгириҳо аз аҳолӣ тақозо карда мешавад, ки ҷиҳати ҷилавгирӣ аз бемории COVID-19 сари вақт аз иммунизатсия таъмин гарданд, чунки марҳилаи ваксинакунонӣ масъалаи сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ мебошад, ки солимӣ ва амнияти ҷомеа аз он сахт марбут мебошад. Зимни баромад ба оморҳои иммунизатсияи ноҳияи Шоҳнон тамаркуз гардид. Гуфта шуд, ки дар ноҳияи Шоҳнон шахсони аз 18 сола боло 38 808 нафарро ташкил медиҳанд, ки аз ин теъдод 8672 нафар то ҳанӯз иммунизатсия нагардиданд. дар ин ҳангом аз сокинон даъват карда шуд, ки сари вақт аз эмгузаронӣ бархурдор гарданд. раиси ноҳияи Шоҳнон ҷумъазода Ҷумъа Шофақир иброз дошт, ки дар муддати кӯтоҳ аҳолии ноҳияи Шоҳнонро аз ваксинатсия гузаронда дар беҳдошти сеҳатии омма саҳми худро мегузорем.